Opel Astra G бачо солш 2002, охири 2002 ҳай. NJ. NJ мотор инжектор аз бензин мотор инжектор. Ай чор баллон шамна рӯз як салон шам мегирам бачо, салон шам бинем. Хоб. Механика. Салон сидимиро нишон медиҳем инҷоя. Ана кондиционериш кор мекунад? Кондиционер ова. Хоб нагай хафа бинем бачо. Ҳуҷҷатҳош чанд хани ака? Ҳуҷҷатҳош то феврала. То феврала ҳуҷҷат доранд. Нақш чанд таба? 48 мегем, бо савдо дорем. Савдои соз мекунем. 48 та бо савдо мешавад. Хайдор қизиқ бошам 45 мешидагиш таваккал шавад. 45 та. Ҳамун номро монам ё ки? Ҳамун номер 911 11 85 55. Хоб бародарон, номеро кай монам занг мезанем, хай бо барои шумо бо пурратар маълумот мекард, хай бо ин автомобил састия мешавад. Opel Karama бачо састияни вагон солаш 96 май. Хоб, як сола ҳуҷҷат дорад, кондиционер кор мекунад. Ай дарш маҳкам айнаки. Хоб нагай хафон бинем бачо. Ира чанд сум гуфте сабарака? Ира нақша чанд сум гуфте? Ира ҳамин 32 000 бо савдо мешавад. Газ бензин. Кондиционер, люк, ана бо кондиционерш кор мекунад. Састани вагон. Ҳама чашки, пашки. Газ бензин ё? Бензини хови. Бензини хови ё? Родной краска хча. Краска родной ава. Ҳам номро ҳамоно мешавад. 988 94 36 36. Хоб бародаро занг мезанем. Ҳай бо хати якам ҳам суҳбат мешем, бо савдо мешавад. Opel Hatchback бачо солаш 98 май. Газ бензин бачо, гази бачо. Салом шумо мегирем бачо. 242 000 пробег дорад, кондиционер кор мекунад. Хоб нагай хафо бинем бачо. Нархш бародаро 37 000 сомонаш гуфтаистай. Ҳуҷҷатҳош чанд хана ака? 100% ҳамаш як сола. Як сола. Дурӯғгӯ нашавам агар гирифта 7 моҳа честно. Ба чанд пул ҳамин ҷоям пул гириш ака? Хо чанд ҳафти 37 та? Ку гуфтам мегирам дастга. 37 хай номеро телефонтон ава камонем занг мезана, хай бо савдо мекунем. Чанд ай номеро? 90 90 291 87 87. Хоб бародар, номеро акай монам занг мезанем, хай бо қатрашам суҳбат мешем. Бо савдо мешавад. Хеле масъалаи задагӣ пусидагӣ. Не, не, 100% ака. Надорам. Не. Opel Astra G бачо солаш 99 май. Зама ду шахс шумо на бигирем. Моторш чанда? Як шаш ай? Шаш простой, газ бензин. Бензини холи бародаро як салон шах мегирем, салон шах бинем. Хоб нагай хафон мегирем, бинем хафон бачо. Ҳуҷҷатҳош чанд хана рака? Ҳуҷҷатҳош 2 моҳ 2 моҳ. Баъд чанд пулаи ҷоям пул? 1000. 41 та. Хеле масъалаи Задагӣ, Задагӣ, пусидагӣ ман надорам. Надорам, родной краска. Родной краска. Хоб. Чанд пулай баъд ҳамин тансаш? Тансаш ҳам 40 тан. 40 тан ҳам номро ҳамоно мешавад? Хоб, баъдон номро шавон занг мезанем. 108 58 48 90. Ҳай бо барои шумо пурратар маълумот медиҳам. 014 бачо, солиш 2012 ҳай. Тонировка кардагиё, ҷамъа ҷӯшах шумо навор мегирем, бинен. Бензин ака? Чанд ай мотораш? 67. Ҳуҷҷатош хати тонировкаш чанд пул? Як сола. Як сола. Баъд чанд пул ай ҳам ҷои пулгириш? 27. Номеро телефон табу акамонем. 931 4 16. Хоб, бачаҳо, ман номеро акамонам. Занг мезанед, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Бо савдо меша. Родной краска хча ё?